Муҳаммад Ҷураев, истиқоматкунандаи 38 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоати деҳоти Исфисор дар хонаи истиқоматиаш бо меҳмони худ марди 32 сола кию низ сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошад, муноқиша карда бо истифода аз олоти табар ӯро зада ба ҳалокат мерасонад. Аз рафти тафтишоти пешакӣ гузориши навбатӣ омода шудааст. Мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ сокини 38 солаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шаҳрванд Ҷураев Муҳаммад Юнусовичро гумонбар медонад, ки рафиқи 32 солаи худ Юнусов Рустам Акбаровичро бо истифода аз олоти табар зада ба ҳалокат расонидааст. Ҷинояти мазкур санаи 21 октябр тахминан соати 17 дар хонаи истиқоматии гумонбаршуда воқеъ дар ҷамоати Исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавлии рақами 5 содир шуда баъди 2 рӯзи ҳодиса дар ин хусус нозири минтақавии милитсия маълумот гирифт. Дар меҳвари содиршавии ҷинояти мазкур маблағи пулии гардиш мехӯрад. Ҳар ду иштирокчии ҳодиса шуғли мардикорӣ дошта бо ҳам шинос мебошанд. Тибқи нишондоди гумонбаршуда тахминан 1 моҳ пештар онҳо дар ҳамин манзили истиқоматӣ шабро рӯз карда аз ҳисоби фурӯхтани оҳанпора соҳибхона Муҳаммад Ҷураев 650 сомонӣ ба даст меорад ва ҷиҳати оростани дастархон барои харидории маҳсулот ба мағоза меравад. баъди бозгашт воқиф мешавад, ки меҳмонаш 600 сомонӣ маблағи пинҳонкардаи ӯро тасарруф карда аз манзили истиқоматӣ берун рафтааст. Бо ҳамин онҳо баъди гузашти 1 моҳ ба ҳам вохӯрданд. вақте такроран маблағамро пурсидам, ӯ маро таҳдид кард, ки боз як бор пурси худат ва хонаатро зада чапа мекунам. бо ҳамин гап назадам ва мақсади куштор дар ман пайдо шуд. бо истифода аз табар ин амалро анҷом додам. чун даъвои барқарор кардани зарар натиҷа надод ва баъди оне ки корашон дар мардикорбозор низ омад накард, онҳо нӯшокии спиртӣ истеъмол карда барои шабро рӯз кардан ба хонаи Ҷураев омаданд. мавзӯи суҳбати онҳо боз дар бораи пули гумшуда меравад ва бо таҳдиди ҷабрида нисбати соҳибхона ва баъдан бо истифода аз олоти табар ба сару рӯи меҳмони худ зада ҷароҳати ҷисмонӣ расонидан аз ҷониби соҳибхона Муҳаммад Ҷураев анҷомид. бар асари ҷароҳатбардорӣ Рустам Юнусов дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. рӯзи дигар гумонбаршуда Муҳаммад Ҷураев ҷасадро дар ҳезмхона ҷой карда ба аёдати хоҳаронаш меравад ва ҳодисаро ба онҳо нақл мекунад. дар идома хоҳарон нозири минтақавиро аз ҳолати рухдода огоҳ намуданд, ки ба ошкор гардидани ҷинояти махсусан вазнин замина гузошт. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мақомоти прокуратураи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тафтиш мебарад.